شهرک ما شور آب های آب شور آب زیر زمینش هم شور آب روی زمینه هم شور. زیاده 20 سال. 6 тонн воды. Месяц не хватает. Месяц. Мы купаемся и с вору ездим купаться в баню. Каждую неделю я из вору в баню ездим купаться. А вот этот, да, разрушенный клуб, а стыдно не будет его смотреть кому-то? Я переживаю за вас, ребята, потому что вот эта песня, когда спел, Шура, после этого началось. Если реальный фильм, вот так реально честно расскажите. Кунун замона дигар гашту, ман дигар гаштам, асо биёр ки вақти асобо аммо. Я здесь выросла, я здесь родилась, я здесь выучилась, в этой школе я училась, в институте продолжила здесь работу. дар Искандаркул ба таваллуд шудагӣ будам соли 41. Падарам инҷа ба фронт гуфта шахсӣ омадагӣ. Аз соли 54 инҷониб ман ҳамҷанд зиндагонӣ мекунам. Инҷа таваллуд шудагӣ. Дилам ки инҷа зиндагӣ кунам, набаравам, ки инҷа хухарам, ҳай акомо ҳам, ҳашимо ҳама инҷанда. Я после школы уехал в Питер, поступил в военно-морское училище, там учился. Душа тянет сюда. Вот эти горы ночью снятся. Вот этот воздух ночью снится. На поселке там живу. Я раньше здесь тоже жил. Здесь жил. Построили вот нам Олимпийский. Родственники у нас приехали, дорогие, сюда с 36-го года. Здесь хорошие первые года, когда обосновались здесь, тут такие сады были хорошие. Фрукты, и малина, и ежевика, вот, вишня, урюк, черешня, персики, вот, шафталу. Все было здесь. А потом вот это все вот так. За Родину, за Сталина. За Родину, за Сталина. Зани худша андохта партофтагӣ. Барои ки вай накунем гуфта. Эй мана Ленин бобо. Як шаҳре буд ки ба монанди Москва ҳама чиз буд, ҳама чиз муҳайё буд. Тамоми ҳамин варзишгарое ки вай мекарданд, тамрин мегирифтанд, ҳаминҷо ба шаб баскетбол, ани зали мактабанде мешуд, тӯби дастӣ мактаби себе мешуд, футбол, лёгкая атлетика пуррагишта ҳаминҷанда мешуд. Даври Шӯравӣ ба. Муаллими таърих мо гуфта буданд, ки ҳозирам Шӯробанда 18 миллат зиндагӣ мекунанд. Шӯроба ободиша дар он медонам, ки ҳамин Шахта нақс кор мекард. Корхонаи калон пур иқтидор буд, мумкин он аз ҳамон ҳисоб ҳамон корхона барои коргарош мумкин шароит фароҳам меоварданд. Вақташ ба ин дута мактаби русӣ будаги инҷанда, якта мактаби қирғизӣ, якта мактаби тоҷикӣ. Беандоза дарахташ бисёр буд инҷанда. Вақти шӯравинда ҳаққони инҷа ана ҳамин рӯи ҳавли моям ҷангал боим буд. Ман худам соли 95 боз ҳаминҷанда кор мекунам. Соли 1995 боз кор мекунам. Мана ҳамин қатор, анамин лаби ҷӯи ҳайку, ана ҳамин ҷоҳо ҳамаш ба ман дарахт шинондам. Дигар шаҳрҳо меомад, аз Қирғизистон, аз Ӯзбекистон, аз ҳамон вай ҳаминҷо меомад. Мо ба ҳаминҷо омада табобат мегирифт. Поликлиники мо 200 приём буд. 200 кас як рӯз ба қабул карда метавонист. Беморхонааш бошад 150 койка буд. Беҳад вай буд. Инҷа масалан район ба травматология набуд, травматология ҳамаш ҳаминҷо буд. Ва акун ҳозир номи нава шикастабанд, ҳамон шикастабандӣ ҳамаш ҳаминҷо буд. Мутахассисо ҳамон институт тамом мекард, ординатураи тамом мекард, ҳаминҷо меомад. Чунки мо ҳамон вай буд пеш, московский обеспечение. Ҳамон ба вай ҳамон вай ҳамин хел. Эй, СССР ҳама вай кард, босмачиҳое гум кард, вайҳои бандитои вайҳое гум кард, бачаҳое гум кард, ҳама халқи як хел кард, як хел. Халқи ба як хел шавта. Мана мо 15 сол баян дадим. Ана ебе. Ина касал шуд, Сталин мурд. Худо раҳмат кунад. Ҷош ба Маленков шуд. Маленков ҳама чизро озод кард. Халқ ба озод кард, ки на налог, на ягон чиз, ҳама озод кард партофт. Мана даври озодинда ҳамон қасол гаштем. Омада омада Горбачов мана вайрон карду, мана бо вай шуд. Вода была, о воде даже разговора не было. Вода вся и на этажах была, и газ был. А вот сейчас видите, как мы живем? 5 самонов 100 литров воды с речки, непонятно с какой. И что мы пьем, мы тоже не знаем. Вот недавно, говорят, экология в Чирку проверяла, там штрафовали. 3 дома стоят. У каждого дома стоит туалет над арыком. Все ходят в туалет, вода стекает в общий арык, в речку, и нам привозят, продают по 5 самонов, и мы пьем. Неизвестно, что пьем. В общем, жить тяжело. шланг насос кашида, баъд фақир кути кашон. Ман вай кунам, гум нашуд насос кор накардам, ҳозир фақир кути кашон ман ин вай. Ҳамин ҳавзро пур мекунам, баъд насос кути кашида, сетерна бол бомба буд. Ҳамин новар буд, ҳавз буд, ин пеш вақти сетернанги ҳавз об набудам пур шуда бурам, аммо дигар ҳавз сохтем инҷо буд. 28 куб об мебарам, мехӯрам. میکنن دعا با هر جمعه دعا میکنیم. آب دعا کنم. Савоб якуним ки савобам дар кор. Ман основной худам ҳамин боғча сохтиам нишон додим тон ку. Мебиёрам хай тагишани мунат обри метиям, масҷид мерезам, одума кобу метиям. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. خانه همه سایبدار آب مسئله آب همه تفسیر رفتگی من آده همه کمتا آب میکشم. یخت همین و چاپری و همه ارزان سر میسید آب. برای تامینی و بیمارخانه با آب من همه یکت و متسیسه ماندگی ما این 7.5 تن من از همینجا نساس ماندگی نساس که کشیده بالا با آب میتید. برای مبرز باشد اگر ما دل باچک ماندگی و باچک هم با آب کچد میکنیم سانی و مبرز تازه کرده و میکنند. همین خیلی همین هر یک گوشه که بیمارخانه به یک یک باچک ماندگی. ҳозир мо оба вай шофирба заказ мекунем. Шофирҳои ҳаян ки оба мебиёранд, заказ мекунем. Сони акун мактаб гуфта мо ба 6 тонаша 100 сомонба метиҳем. Ман ин об 2 ҳафтава намерасад. Ҳозир моя лагер кишоитон гуфтагӣ ман мегӯям ки охир об проблема чӣ хел кунем? Ба инҳо гӯдак оби ҳархеле дода намешавад. Ягон бор вай хушудагӣ набуд об. Ягон бор. Ҳозир мана время сексекин сексекин вай вай шавсос об. Аввалаш кам кам буд, ондагӣ буд, а ҳозир вообще нест. Поступление нест об. Об аворух мебиёд кум оба. Поступление нест, намедонам, вай оби калон инти ёмкости омсоз ин тарафанда, а чӯ инҷа омсоз? На омсоз, ман намедонам ки надосоз ми, прикрывать карсоз ми вай оба ман намедонам чӯ ба номсоз. Соли 76 ё 78 ин зали сохтаги толби варзиши ҳавзи шиновария. Ман ҳамин об партия ки ҳамин мерад таги ҳамин винтил қатъи ҳамин ҷити фуромда бо обаш вай бемерад, стадионро мефурӯяд. Ҳамун гуфтагиам ҳамун сарпараст Азимов он вақт директори мактаб буданд, ҳаракату вай кард-сода ҳамин пуррагиш кети якчанд намудҳои специалистҳое гирифту оварда ҳамин пуррагиш кети об меистодагӣ карданд. Ҳамин об истад гуфта. Аз сабаби ҳамин линия ки ҳозир ҳамунҷанда буд, ҳамун линия бурида партофтан, ҳозир мана беоб. Неки ҳозир анами якта ҳавзчаи сохтаги мо ҳама вақт пишти ҳамон ҳавзча бо ман пожарных гап мешунавам. Мана онда штраф мекунад охир. Вай мекунад, чӣ хел кунам? Ана мо ҳавз мегирим ҳамҷа. Доим дараш маҳкам кара мондагӣ, қулф зада мондагӣ. Барои ки ё бача нағалтад, ё ягон чизи ифлос напард. Кор не, агар бошад, мебиёд, намебиёд, об вай мешавад, мехарад. Об нест, агар об бошад, шура боб мешавад. Ҳичи нест ҳозир об. Тупик, мертвый город. Обидно, досадно. Никому дела нет. Обещания есть, толку нет. Воду проведем, это сделаем. А толку нет, вот до сих пор. Вот привозная вода, 5 сомон, 100 литров. 100 литров не хватит на них постирать. Это хорошо, вот руки есть, немножко я работаю. А есть такие дедушки, бабушки, которые не могут работать. и пенсию получают 250-300 сомон на воду, на муку, одеться, покушать. Нереально. Обидно, досадно. Кто о них подумает? Беоб, беморхона, беоб, ин айне. Ягон рамка ба турғи намебиёд. Ҳамто ҳисоб кунед ки ман ҳамин беморхонаи ман ин кабудизор барои кабудизор карданаш ино ҳама ин ба об даркор. Об ҳасту ҳаёт ҳаст. Московский обеспечение буд. Ҳозир оба оба пулу мехарем барои нӯшидан. Шӯроба ки ки биёд квартира мефурӯшад копек ба. Милгоро шавад тамом. Мана дина шахта бояд кӯтак буд 23 сола. Мурд рафт. Тамом. Шашика бихӯрем. Динисома гард. Вай ман ба ҳечи намешад дунёя надидарам. Ани гул гул шуду кушода нашуд. Об мешавад кадом вақт ба кӯдак гиря кунад. Халқ бояд равад. Раиси ҷамоат, сони раиси район, сони вилоят. Прямой республика рад. Я работала вот до... Я вот год не работаю только. Я уж... Кино, а Какое кино? Вчера вот кино было. Вам кино. Вчерашнее кино. Вот. Люди погибли в шахте. Вот это кино. ҳамҷа ҳамаи зери об мондагӣ буд. Мана зард пурра зери об буд. Мана инҷо мана то ҳамина зери об буд. Мана ҳамаш бараф поён буд. Обе ки мо мебурдем бароварда берун ба монда Камерун мегӯем. Ҳавз ҳай ҳама ҳавз мепартоем. Худамо гирифта ҳамон ба истифода мебарем. Худамо гирифта прашка мо ба истифода мебарем. Худамо боғе ки назди ҷамъият ба ҳамон ба истифода мебарем. Ин турби кано оби тоза, оби тозае ки аз дайроши Исфара меомад. Ани дуюм турба, ин турба зайловш намегуд, оби лоёба. Оби бороба специально лой кара истифода мекунанд барои тампанаш, пажара куштан, лава отработка шавад, ҳамина боришо зер мекунанд ки ҳамонҷо оянда дар нагирад. Барои нӯшокӣ, барои чанга ами хел шуштан. Сони ами вири буд ки ҳамаша сафед мекунанд. Оҳаката сафед мекунанд. Барои оби ворухтӣ, оби шӯробе ки хушк шуд, инҷа бам наомад. Об адав. Шумо куҷо мегурезӣ? Пул адав, мана мана об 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 гуфта об адав. Об поб не шӯробанда аку шӯроб ба худо аку это вторая столица. Оботи шӯроб. Ҳавлии бад, кабути тарам бад, алақ тарам бад. Сони борон меборад ку, борон борад, мо таги тарноба мемонем. Оба ами оби боронам дила мо ки як чака дига ҷо наравад. Ами оби боронам мо мегирем. Ҳамайба дирӯз ман гилем шуштам, гилемоя шуштем ва барои як об камкак зоид ки шуд, ҳамин ба захира кара гирифтем. Барои захираи об, мана ин бочкаям барои захираи об. Барои ки ҳамин борон мебиёд, мефурдод, пур мешавад. Умывальникамоям дарахт задим ки даст бачаҳо шояд обаш ҳамон дарахт барезад. Проекты проходят, но они не заканчивают свою работу. Они не доводятся до конца. Якум проект барои маҳкам шуд, ки як қариб 1-2 километр, 1,5-2 километр байнашба спорный территория гуфта Қирғизистон намонд. Ман общий дидагим неваҳо мегӯяд, ки 10 миллион сомонӣ дига пул лозим, 10 миллион сомонӣ зиёд, қариб 1 миллион доллар. Следующий проект был через суд, да, через Зумрачо или как через суд. Да, половина дошла наша работа, и на этом тоже закончилась. Не знаю, почему не закончился проект. Проекты до конца не заканчиваются. Если бы они до конца доводились по смете, по тому проекту, когда они утверждались, почему-то они нас до конца не доводятся. Вай проект ба ку ин изменение де изменение ворид шуд. Один год воду провели нам, но трубы были некачественные, у нас пошло заболевание тифа. Поэтому нужно добиться того, чтобы проекты, разрабатываемые проекты должны дойти до конца. Вот это основная причина, почему нет в Шурабе воды. Якчанд бор гуфтушунид кардан, результат надод, не гуфтам. Баъди демаркация и границао сони масъала гуфтушунид. Лекин Тоҷикистон мегӯяд, ки комитети замин ба рафта дароитон мегӯяд, ки территорияи мо ҳаст. Гуфта оби тоза мешавад вайба ё оби лоиҳаи фильтрация мешавад, тамом, ҷараён намеравад. Ворух худаш вай буд, самотёк меомад. Ин фақат дута подъём кардем, насос кардем. Об ки рафт, мушкилӣ ҳал мешавад, шаҳрак обод мешавад. Одамое ки дарша маҳкам карда рафта дига ҷоба зиндагӣ, омда дарша мекушод, зиндагӣ мекунанд. Муҳтоҷо хеле зиёданд, рафта зиндагӣ мекунанд. Об меомад аз Ворух. Барои чӣ намеояд об? Барои он ки худо мо пеши обро мебандем. Ворухиҳо турби сад кади замин ба ҳай мегӯяд. Одамо ҳамин турби шӯро ба қӯш кардаги турбаҳошона. Мисол, Ворух, мана ин Хоҷаи Аъло, мана қирғизо. Баъзе ҳамин Қирғизистон мегӯяд, ки мо ба ҳамин об дар кор не. Ё ҳамин ваҳо кишода мемонад, ҳамин крана беҳуда мебуравад. Ҳамсоям як соли кор кардан, гуфтанд, ки ҳамин бовар мекунед, 1,5 метр ба 13-та турба часпондагӣ. Вай 13-та турбачаҳо ҳамин хел мисол мебуравад айни одамоя агар оташ ба. Ин об оби беҳад тоза об, сар об бия ҳамин ман ёд вай кардам. Ана ин оби тоза, тоза, ҳама тозатарин тоза аст. Ин об мана ҳамин кати Аворух меомад, Аворух. Аворух. Анҷа фурдомда метавонем? Мана инҷа ките фуроем. Сони ин тушунан ҳай оба барои пур кардан ан тушқари омада сода ин ҳавза мерезад. Фаҳмидед? Ин ҳавз рехтаги пурш ки шуд, сони бо аз дута турба унҷанги турба ҳай кун унҷанда, ана унҷанда, ана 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 аввай вай ҳавза мегузарад. Ин задвишка вай кара ин ба ҳавзба об мерехт ин ба. Ана вай ашвакум ана рафтаҳо ана унҷа мерем ҳозир ин боли ҳавз кати. Ин ҳавз ки пур шавад, агар об ин тақсим шуда ҳамон дута турба инсу мегузарад. Ин ҳавзои дуюмаш ин. Ин калон, дидед, ҳамоқа калон ин ҳавз. А инҷа баъд ана унҷаам да вайҳо ҳай вентило. Вайҳо дар кор ҳамоҳоям. Фишор ки калон шуд, вайшам фишор калон шуд, инам фишор калон шуд, ани қубур ба медарод. Таги инанда сетка шай. Анамина қубури ҳозир кушояд, агар ҳамин қубур ба мерезад, сони вай мешавад, фишори калон мешавад сони. Очираташ кати сар метиҳад, мерад. 2 соат, 3 соат. Обанбори асосӣ инҷа обанбори Шӯроб, сони шиш атмосфери рехтааш дар кор. Инҷа фильтровальный. Об меомад. Инҷа здани калонда ин дарунаш ба дарояд ҳама вайрона. Вай ба тез тез тозакари созанда ку ҳавзи якума. Ҳавзи дуюма як ҳамин вай кара и хеле чор вай намешад. Аввал вай ду бор се бор тоза мекунед, инам тоза карда. Турбаҳоя вай кунанд, агар об мебиёд, чӯба намебиёд. Фақат ҳамина карам дар кор. Як одами дилсӯз дар кор, ки ҳамуна кунад. Ман то ҳатто ҳамун раис гуфтам, ки ҳой бит ҳашар кунем. Як вақти соли 49 вақти Сталинанда ҳамун канали Фарғонаи сохтагӣ одамо белу каланд кати. Наход ки гуфтам мо белу каланд ки рафта ҳамун ҷои тоза кара натонем, ки ҳоли техники мо чӣ қадар тараққӣ кардем. Ҳамуна карам дар кор, фақат якта одами ҳамин дилсӯзи бояд мисол ҳамина ташкил мекардаги одам дар карам дар. Агар мо хаб шинем, агар ки моба мекунад? Ман ташна монам, агар хеста худам як қулд оба нагирам, агар ки моба оба оварда медиҳад? Ташнагии мана ки мефаҳмад? Мана агар даром медаром гӯетон, агар мана даромда. Мо ҳамин вақт вай карим, ки майлаш гиранд, фақат рӯзаша ҷидо кунанд. Хай шӯро ба ақла 2 рӯз ба айни худошона маҳкам кунанд, тият шӯро ба 2 рӯз мо гирим ҳамун оба. Мондагиша майлаш ба аҳо гиранд. Ҳамин ба як маслиҳат ба омадан дар кор. Шаб гирад хӯрад, рӯз ба шӯро ба тият, агар ман ҳам ту беҳад мерасад. Олӣ дараҷа мешад, де ман ҳамин. Вода у нас золото. Стирают люди. Воду стираем, убираем ведро, это полы помоют люди. Потом в туалет выливают. Вот как можно жить? Вот такая жизнь бывает? Шмо говорит, об нез, мам, всем об нез. Об незку? Оба мехарем, не хочешь? Мехарем, чар сол босхана. Мана ман дине гилем шудам имрӯз. Ояш нас гуфтям. Шораб мурдиги гуфтям. Ҳеч ки нигоҳ намекунад моя. У нас даже этого нет, мэра нет у нас. Мы никому не нужны. Мы страдаем. Наш народ страдает. Амхами? Амак, чизешти? Байрош чи? Обовар ту амакаш. Аз ҷумшия мекунем. Амак сар. Ну что сделаешь? Надеемся, может быть, что-то изменится в лучшую сторону, конечно. Ягон сол мешад, ман боварим ҳайку об мешад шурубанда. Я дигар фаҳмӣ кард, ҳамин об оваранда ку. Хай акун шаби торик сафед аст. Барои ҳамун мумкин мо ҳам ният дорем, ки бо мумкин ки акун вай дуруст мешуду. Хай бо ин гармидиҳӣ бо асари нав барқарор мешуду. Агар ҷаноб медонистам, мумкин хай ягон навгорӣ мешуд, ягон чорабинӣ медидам мумкин. Хай мумкин ваёшонанда будагист, планошонанда будагист, оянда мумкин ягон чора медидагистам. Я думаю, все-таки, наверное, это, как песни пою, совесть проснись, наверное, что-то хорошее будет. Было время, без света жили. Вот худоба шкур, вот президенту нашему, вот Рогун там заработал, это сейчас свет есть. Может, вот надежда на это и живем, может, и вода будет когда-нибудь. Мана ниятам ҳамин. Як кас бинад, намегӯяд, ки инҷа як кӯҳистон будааст гуфта. Кабути хушро наску. Якта памини берача, муқа помидорча канда хӯрад, чӣ хел боф. Парвардигоро, тансиқи инсофи роҳбарони моро ба мардуми Тоҷикистон зор гардон. Мардумашро якдигарфаҳм, фазояшро беғубор, заминашро пурбор гардон. Барои пешрафти тараққоти Тоҷикистони азизамон кушоиши кор ваҳдати миллат ворид аст. Соленая вода. Шура, городок, забытый навсегда. Город мой, 10 лет в агонии хрипит. Мало тех, кто в душе тобою дорожит. Память, очнись, совесть, проснись. Бросившим тебя, Шура, сегодня же приснись.